салом, бинандагони хабартиҷӣ. Нахустин парвоз аз Душанбе ба Москав шаби 3 апрел соати 2 шаб сурат мегирад. Ҳамчунин ширкат ҷадвали парвозҳое ки ва арзиши ақаллии чиптаҳоро муайян кард. ҳамин тавр чиптаи парвоз аз Москав ба Душанбе 1640 сомонӣ ё ба доллар 143 доллар мешавад ва аз Душанбе ба Москав 3983 сомонӣ баробар ба 349 доллар мебошад. Чӣ хеле ки медонем аз Душанбе хеле гаронтар аст. Ман намедонем барои чӣ фарқаш хеле 50% зиёд аст аз Россия. Мувофиқи ҷадвал парвозҳои ютейр ҳар ҳафта рӯзҳои ҷумъа соати 6 саҳар анҷом дода хоҳад шуд. Парвози Somon Air аз Душанбе ба Москав 6 апрел сурат мегирад. Сар мешавад аз 6 апрел арзиши ақалли чиптаҳо аз ширкати русӣ фарқ надорад. Аз Москав арзонтар. барои чӣ аз Москав арзонтару аз Тоҷикистон қиммат? Хеле 50% қиммат. Барои чӣ? ба ҷое ки ҳозир арзон кунанд, дар ин кризис билетҳо қиммат шуда истодааст. Билетҳои парвоз аз ҳарду ширкатҳо ҳам феълан фурӯш гузошта нашудаанд. ҳолӣ Русия пештар эълон кард, ки аз 1 апрел авзояшро ба рӯи Тоҷикистон боз мекунад. Бар нақша дар аввал аз ҳарду кишвар ба як ширкати ҳуқуқӣ анҷом додани парвозҳои муқаррарӣ дода мешавад. Пештар сафорати Тоҷикистон дар Русия соҳоле ки ҳо метавонанд ба Русия тавассути парвозҳои муқаррарӣ сафар кунанд. гуфт, ки ҳар як шаҳрванди Тоҷикистон, инчунин шахсони дигар, ки ҳуҷҷати тасдиқкунандаи ҳуқуқи иқомати доимӣ дар Тоҷикистонро доранд, метавонанд ба Русия раванд. Шаҳрвандони Русия низ метавонанд аз ин парвозҳо истифода кунанд. Дар ҳуҷҷатҳои зарурӣ зикр шудааст, ки барои сафар аз Душанбе ба Москав ҳар як шаҳрванди Тоҷикистон бояд хулосаи аслии тиббиро бо забони русӣ дар бораи набудани сирояти коронавирус тариқи шахсӣ дошта бошад, ки ин пештар аз 3 рӯз то расидани ба Москав анҷом дода шудааст. Бар асоси тартиби мақомоти Русия, донишҷӯёни хориҷӣ аз ҷумла аз Тоҷикистон бояд донишгоҳҳо тавассути почтаи электронӣ на камтар аз 10 рӯз пеш аз санаи вуруд ба Русия огоҳ кунанд. пас аз фиристодани мактуб, онҳо дар бораи тартиби вуруд ба маълумоти муфассал мегиранд. аз 3 рӯз пеш аз вуруд ба Русия анҷом дода шудааст. Инчунин донишҷӯёни тоҷик бояд дар давоми 72 соат пас аз даромадани Россия озмоиши дуюми пеш аз гирифтани натиҷаи ин санҷиш, донишҷӯён бояд низоми худнизоварро риоя кунанд. Чӣ хеле мо шумо медонем, дӯстони азиз, хеле чиптаҳо қиммат шудааст. Барои чӣ қиммат шуданд? Почти 40,000 русия мешавад, 4,000 сомонӣ. ҳатман лайк монед, дӯстони азиз, дар комментария нависед, билетро харидед ё нахаридед. То боздид.